Салом алейкум, мардум. Рӯзе магитон бахтар бошад дар магазини Realfon чиҳо ҳаст. Бози бошад дар мисол ҷой метин, рӯзе мутасил бошад, боз дар ин магазин мудорем. Магазин Realfon чиқе ки десен ин магазини мой ва дар шаҳри Москва ҷойгирай, метро Бутырская. Айн метро ки мебуроин, дар торговый центр ки медуроин. Просто ки дромаден выходи главный, не выходи главный, рост дромаден магазин Realfon будеш метод. Ва рост дар ин магазин медуроин. Ина якум боша ай витрина сар мекунем. Витрина чиқе ки десен бардори азиз, иҷода ҳаст колонкаҳо, чиқе ки десен колонкаҳо нархошро нависондаган. Иҷа якчанд вариант бурварда мондагем. Асалиш дар дарун ҳастай. Наушникҳои беспроводной, ки барои гӯш мондан, калон барои хиники, касе ки шапка намемонанд, дар хиники ҳам хеле наушникҳои калон бигиранд, бимонанд чотка мешавад. Ва иҷа ҳаста бо якчанд наушникҳо кабелни, обычный, мисол 300 рубля, 250 рубля, хеле наушникҳо ҳастанд. Наушникҳои беспроводной, чиқе ки десен ваҷ якчанд намуд як кабело иҷода ҳаст, бардори азиз. Ва иҷа бошад якчанд моделҳое ки дар магазини мо фурӯш ҳастанд, ҳам моделҳои иҷа бироварда мондагем бардоро. Ва телефони ҳама арзон дар магазини мо 5990 рубл. Ва ҳам хемеравад. Redmi 13S, Note 13 ҳастай, Note 12 ҳастай, Tecno Spargo ҳастанд иҷода, якчанд витринам даже гирифта фурӯхтиянд. Ва иҷа бошад Samsung-ҳо ҳастанд A54, 34, 24, A15 ва A14 ҳастанд, ки ҳамаи телефонҳо бардори азиз нархошон дар Telegram канал ҳастанд, метавонед ки Telegram каналам бинед. Ва иҷа бошад соатҳо ҳастанд бардор, чиқар мебинед, соатҳои дастӣ. Соатҳои дастӣ ҳам чанд вариант қати иҷода мо қатор мондагем. Нигоҳ кунед, соатҳои дастӣ просто механический, дестен механический, ай бренди Tissot боаст механический. Ва иҷа соатҳои дастӣ қати браслетиш 900 рубл. Соатҳои электрони ва мардона ин тараф. Ва ин тараф бошад соатҳои занона ҳастанд, ки метавонед ки барои апо хоҳару соатҳоро туҳфа харидорӣ кунед. Ва дар қисмати болон бошад, поён бошад автотовар меган, яъне ки барои мошин аксессуарҳо ҳастанд, магнитофон, магнитола ва иҷа бошад колонкаҳо барои мошин, яъне ки ва ин тарафдан бошад ҳамихе ва видеорегистратор. Чиқе ки мебинед, ҳамин чизо дар витринаи берун барои ҳамаи шумо ҳаст, метавонед ки дида бемор харидорӣ кунед. Ва ин тарафда ки албатта дар ин магазин ки дуромадем, магазини мо ҳамарӯза кор мекард аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара. Ва мебинед магазин иншоалло ин тараф ҷои продавцо қабултон мекунанд. Ин тарафда бошад мошинкаҳо, якчанд намудаш қати уҷада бошад автотоварро да боло задаган бахшиш. Салом алейкум ака, яхшимисиз? Кечирасиз да? Хоб. Хоб бардораз ин ҳеҷи чиқа мебинем, мошинкаҳо ҳамаша қатор мондагем. Мошинкаҳоро дестен, тримерҳо ҳамаша барои гирифтани шумо пример кардаги мондагем. Ин пример ҳамин мошинка маъқул бошед, продавец хайрон мекунед, брат бахшиш я мошинка шата нимра бинам. Ин мошинка нишонш мети, просто мегирам метията да дасти на хидат мегири, ҷош да ин проверкаш карда мегириш. Вот. Ин пластмаса ки руша канди, проверкаш карди заряд чанд дорад. Яъне нишон метиҳад скорс дорад, дестен скорс қати турбо дорад, обычный скорс ва ҷои заронокш албатта бошад Type-C. Нархи ин мошинка бошад ҳамаги 1200 рубл. Даже нархаш дар парош нависондаги. Иша дебини, боё ки маъқул наши ин иша те мегӯ, ишам бите кукани. Ин намуд мошинка ҳам аст, мошинкаи калон профессиональный, калон барои муйсаргирӣ, ин хик зарядаш гирон мешавад ва иҷа бошад насоткош настройка мешавад. ишам бебини, иша маъқулу чит мегиришад. Мақсад ҳама намуди мошинкаҳоро метавонад ки дар инҷа барои проверка шумо гирифтанатон мумкин аст. Ҳар як ино албатта бо коробка ҳама чиз документ дараш дорад. Ишон нархошон худаш дар пеши ҳамин мошинкаҳо нависондагӣ. Ва ин тараф да бошад албатта наушникҳои беспроводной. Люботиш маъқул ши мегӯ, ака ин наушника албатта я бора бинем, ин наушника. Ин о анамура. Просто наушника метията, ин коробкаш қати мегири, просто проверкаш мекунӣ. Наушника ҳуй карди, дар телефонот подключат мекунӣ, поли мехонад, чиқи хонаш ҳамаша мебинӣ. И ишо дар комплекташ ин наушник кабел дорад барои заряд монданаш ва заряд ин наушник оптик қати кейсаш 20-25 соат мебара бардори азиз. Наушник худаш бошад 5-6 соат. Ин мин ҳамин фирма қати мо хариб 2 соат зиёд мешавад ки кор мекунем ва фаъолият мекунем. Шукронаи худо мудираш да сармона хам накарда. Ва иҷа бошад албатта якчанд соатҳои дига. Вот вибри соатҳоро нигоҳ кунед, чиқа иҷа вибр шидаге. Соатҳои обычный ҳастанд, соатҳои механический ҳастанд. Ин соатҳое ки дар пеши десте нархошон 2200, 2500, 2700. Ин ҳама бошад соатҳои механикиам бардори азиз, чисто механикиам. Хоб, так ки акай ним соатате, ним Rolex анамурате. Ин соата бите мегӯша, ин хи продавец мегира метията. Ва соат агирсти нигоҳ бардори азиз. Соати механики ай. Ва ин даруниш кор кардан шад дестем механикоша. Ва ин ай тарафи қафош ҳам метавонед ки мисол биниша чиқади соат ай. Полни соата мегири, проверка мегири, маъқул шид, баъд харидориш мекунӣ мерай. Нархаш ҳам аги чанд сум даи соати механики ай, светчам тиллоӣ. Ва нархаш бошад ҳамаги 2500 рубл. Ин соатҳои механикиян ҳамаина. Ана соатҳое ки дар қафо шумо дем риада десем, ва соатҳои чиян батареи қатиян, соатҳои батареи қатӣ ва воёж бошанд албатта обычный барои хай каси буруғдоро каси мебошад. Ин соат бошад дар даст нигоҳ кунед чӣ хоб меравад.
оператори мо тайёр рахташ чиқа соата кардан ҳамаша иншоалло мебинед соатро маъқул мекунед мегирин мерин чиста соати чоткаи бад ва ин калонкое ки ма дар оҷа шумо да гуфтадам якчанд вариантҳои дига калонкош албатта дар иҷа ва далши иҷа агар флорта ягон телевизор дар ягон кинопинои дига тамошо кинед телевизора пурча мегири просто мехе мегири назардаш мекунӣ чӣ ба опа дуромади амехе видеоро мебардорӣ вот ана инҷа мебиёй просто пури видео ва любой видеои маъқули дилта мебиёй ки видеоро бумон операторда оператор инҷа мегири любой видеоро хеда мемона метиҳад ин мешини инҷа видео тамошо мекунӣ вот ин видео рафт камтар ҳаво хунук шуда алова монинда иҷа камтар погода гарм шавад иҷа чӣ хеле мебинед авиакассияи мо албатта авиакассияи реал авиа фаъолияти худша оғоз кардагем ва албатта дар ин ҷае ки магазинмон дар ин главния выход ромонанда ҷош кардагем ки штои авиакасса дар инҷа биданша будонам мардум ва иҷа авиакасса рақамош 925 371 03 88 ма имрӯз боша шумо дар полни магазина обзор карда метавонем видео камтар калонтар мешавад ва албатта умедворам ки ҳаматон баъди хат тамошо мекунед чотка мерем дарши ва иҷа боша телефонои Samsung ва iPhone дар витринаи якмай планшетҳо худшам кам мондиянд метавонед ки планшетҳоам заказ кардан рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран ин тараф бошад бардори азиз чӣ хеле ки мебинед телефонои нав омадааст телефонои нав ин телефон аҳамиятши дизайнш просто так бомба ин телефонҳоро обзор кардан дар кор албатта телефони буҷетния ва дарши мебинед телефонои Redmi ҳастанд инҷа дар Redmi ин тарафта телефонои Tecno Spark ҳастанд кадом намуд телефони дар кортон бошад бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст албатта оператор шумода ҷавоб метиҳад ва ин тарафта бошад аксессуарҳо кадом намуди аксессуарҳо дар мо ҳастанд нигоҳ кунед бардораз повербанк держателҳо ҳастанд инҷа чиқа мебинед барои автозарядкаҳо ҳастанд флешкартаҳо инҷа чихолҳо барои телефонҳои моделҳои 2023 2024 болода бошад қисмати болода наушникҳои беспроводной калон кабелни наушники 120 соат зарядш мебарад наушники ки зарядш 120 соат мебарад 120 соат заряд мебудаги наушник 30 соат мебарад наушникҳо ҳастанд 20 соат ва ин хеле чанд намуд наушникҳои кабелни дига дар иҷа албатта ва поёнда бошад кабелҳо ҳастанд мишка барои заряд мондан блокҳо заряднакҳои комплект қати кабел блокаш барои телефонҳое ки пеш буданд ин хели заряднакҳо 500 рубл ва ин тарафта бошад албатта бо соатҳо чихолҳо барои айфонҳо планшетҳо ҳастанд бардори азиз ва инҷа бошад мошинкаҳои комплект мошинкаҳо қатъи насадкошон ҳамаш дар инҷа иншоаллоҳ барои шумо тайёр кардан мондагин бардори азиз ва метавонед ки бемалол омода харидорӣ кардан повербанк бинед бардори повербанк калонишаби повербанк 40,000 мач 30,000 мач 80,000 мач повербанк ай нархи 80,000 бошад қатон акунам агар 7,500 рубл ай 7,500 рубл 80,000 мач повербанк ай ва ин хел магазин ден қадар чизо ҳастанд ин бошад атмосфераи магазини Realfon чӣ хеле ки дестед атмосфераи магазини Realfon иншоаллоҳ ҳамаш тайёра шуморо интизорем ва падаркорам албатта иҷа кам монда падаркор ва падаркорам як 20 донаки дига камтарак монда иншоаллоҳ худо хоҳад падаркори нава уҷа пага саҳар видеош мебурад метавонед ки бемалол видеоша тамошо кунед магазин амихи агар ки чой кофе касе дар кор боша ина барои хӯрдани чой кофе ҷорам тайёра кай бемалол омода мегирем продавец то бачаҳо хушон иншоаллоҳ дар хизмати шумо чук кар телефонтон ҷобаҷо карда метиҳанд чо каде брат чико касти телефон гирифта телефони Tecno Neo 3 телефон Tecno Neo 3 хардаган такси хати равон мекунем яка не омада метавонед не пошта дошта наздик такси хати роҷа мекунем сумшак зарондаги гап нест чанд сомонаи телефон ин телефон 11,500 аст ин телефон 11,500 булая беҳтарин бардораст ина бемалол муроҷиат кардан мегирем рақамҳо барои муроҷиат дар рӯи экран خب رحمت کنم بردار عزیز برای ویدیو رو تماشا کردگیتون با فکرم کسی که ویدیو رو اگر تا اینجا تماشا کرده باشد شد که بعد گپ نیست برای پاداشتون رحمت است شو به ما مراجعه کردن میگه مغازین ریالفون همواره در خدمت شما سلامت باشین تا ویدیو دیگر